ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди пайкар қарор дорем. дар инҷо маркази савдои пайкар, дар ин тараф бошад танка ва дар ин тараф бошад садбарг. хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. айни замон сохмон идома дорад ва дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ дар 11 ошунааш ҷойгир аст. худи бино аз 18 ошуна иборат мебошад. блоки Г. бисёр бад гап мезанем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ аз рӯи нақша як хонага мебошад бо масоҳати 46/104 метри квадратӣ дар 11 ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошуна иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳамом, коридор. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед коридор калон аст. метавонед мана ҳамин ҷои холиро ҳамчун як ошхона кунед, яъне ба ошхона табдил тиҳед ва ман ҳамин ҳардуяш ҳуҷраҳои алоҳидаи калон мешаванд. ё ин ки дӯстони азиз метавонед чӣ хеле ки инҷо аст ҳамин хел ошхона монед ва дар инҷо як ҳуҷраи истиқоматӣ кунед. дар ин ҳолат хона духонага мешавад. инҷо якум ҳуҷра дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед хона бо ғишти пухтачиндагӣ, трубои отопление ҳаст ва дар инҷо балкон мебошад. ман ҳамин дӯстони азиз раи калон ҳукумати Шоҳ Мансур дар рӯ ба рӯи бино пайкар аст дӯстони азиз ва камтарак болотар аллакай садбарг мешавад. ватан минтақаи беҳтарин аст дӯстони гиромӣ, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир аст дӯстони азиз. мактабҳо, садикҳо, донишгоҳҳо ҳамашон дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. минтақаи беҳтарин мебошад ва ин ошхона дӯстони азиз. дар инҷо теғ зона, яъне ҷои кондитсионер. дар назди бино дӯстони азиз мана ҳамин садик мебошад. дар назди бино садик аст. мактабам дар наздикиш мебошад. марҳамат. ва инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом. нархи хона бошад дӯстони азиз сари 1 метри квадратӣ $750 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. $750 мебошад, яъне дар умум $34530 мешавад. боз савдо мешавад. хотиррасон мекунем дӯстони азиз, ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рублро мо танҳо барои фаҳмидани шумо мемонем. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.